салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз чандамо шад? 13 июн. барски дигариро бастиан намефуроша. ҳаво хайрат. ирӯз камака гирифтагия кӯдако обозӣ надоранд. чанд рӯз шуд ай саҳар та берун кори ино обозӣ ва тамошобино гилои қақшуштияне гилома таъриф накунам. Ки таъриф мекунад? як рӯзона ма дар хона бошум мебинам ҳами агарота. ин гилора аяҷ омада дода буданд. ин дарахтои беномусакан меброям. ва оноҷа помидорчи кош дестанд. ман помидори чери харида будам бисёртарак. намедонам мешава намешава. ва ин гилакои простой. короче духтаро гӯш кунед. навигарира мо сафар дорем. на он қадар дуру ба ҳар ҳол сафар. Ва тамошобинон, агар шумо бидонед безор катям фаберлик, но это всё связано катям фаберлик. Ман солои 2015 буд 14 буд менеҷерам фаберлик да я сар карда буду. баъд бо партофтакша ҳамон вақт фаҳмида будам ки кимчанқа короче одам ҷамъ шавад Турсия роид мекунанд ҳамин чизо да мефаҳмидам. ман оха аҳамият намедодам. анаҳози ман нигоҳ кардам барои активност. ака ира точно ман намедонам хеле системаша майя ино мумкин бидонанда. бо путёвка медоҷанд ҳар ҷо дашто шумо метавонед бепул бо ягон ҷо сафар кунед. айшоти фаберлик нашоти фаберлик чиқае ки навистед духтаро чанд қае ки мо сразу тонем ҷавоб метиҳем. просто ман бисёртар дар берунам барои ми дер ҷавоб метиҳем. барои ҳами ватсапҳои ҳамкорома мемонам. ҳози ватсапи ин ҳамкорома мемонам. духтарака нашоти фаберлик чӣ гапи чапе доре метавонед ки бинависе. мо шумода ҷавоб метиҳем. кор нағз рафтестай. агар кор нағз намерафт да ҳама ҷо ҳозир рекламаи фаберлик намебуд. да ҳама каналҳо рекламаи фаберлик намешуд. нигоҳ кунед фаберлик мисол чӣ қа фоида меёрашона ки бо реклама мехаранд. ай каналҳои дига занако дига даже блогерои 300 000 занакои тоҷик реклама харидестиян. ин маъне дорад ки фоида мекунанд. барои ҳамин олиам сари вақтай биёем қати мо кор кунед дар фаберлик ва самараша ҳатман мебинем. пешравиша ҳатман мебинем. рақамҳои телефонро мемонам. бидроен мада бинависем. ман шуморо мефаҳмонам ки чӣ хел кор кардан дар кор. духтаро инчунин шумо метавонед ягон чизе ки шуморо дар кора ай мо заказ кунед. ина ватсапи мо як бори дигар мо шуморо ҷавоб метиҳем. ҳатман бинависем. чизе маҳқуле мо шуморо заказ мекунем. салом дӯстони азиз. имрӯз чандмаи рӯз 12 июн. саҳар қати менеҷершон паход рафтанд. мара бедор кард. гуфт ки мере ман ха бефараш дам дина то соат дишаб мо чӣ печондем чӣ авианомаш билет. барои ҳами ман нарафтам. дилафрӯза қати фармарз роӣ кардам. озиҷа омадем я лёгкий перекус кардестем ва харид кардем. ман сафар дорам. духтаро сумкаи мара бинен. ман я рӯза харидам мақбул нашуд. бояд чӣ дига харидам. ман да ин мақбул набуд не ки рамонали гуфт биё амира гирем хайҷа абзор покупкара оли баъд дар хонаш мода нишон метиҳем. ози аппетитам нест не ки навсибат балои ҷон гуфтиям. короче чанд магазина гаштем. рамонали гуфт ки мошинча мехарам кӯдакам да бо сиреноголовый мехарам. ба ахир чӣ харида хаги ваги мегум чикун мекунад ира мягкие игрушки. а германиям қа мягкиёи игрушки як сумка мошин оварда будем. як чемодан мошинча оварда будем. як чемодан хеле мягкие игрушки. бо баъди ма телевизор ма роӣ кардан дар дрош полни ҳумайро мягкие игрушки роӣ карда буд. титпичи боними хаги ваги май дачаҳа кайна би қака сева ҷавайда 80 сомони харидай. кучуш сурайра чирки нашава покупкаи рамонали хаги ваги. духтаро и хаги ваги да ҳама ҷо модда дашуда чӣ кӯдакода ки омадам бо апама германия видео роӣ карда ира бине да иҷарам ҳами кактус бо дига хел шидай да иҷа.
دیدی شو همه تماشا کردن خیلی بسیار در اینجا اینو رو بی بوزی چکو رو بی چقدر شره دیستی شو عجینه چکو ایشه بی Псичкойна омадем расидем хона нигоҳ кунем. Ман каради аз сумка гирифта будам. Чуто вай мада бу мақул нашд вай фаромӯш задум ира гирифтам. И 340 сомон? Ё 40 чанд бодум дошт. 41 сом ба амалик и сустарай буд. Ира гирифтам яда майдачай. Дар машина шо бин чи харидагим. Балки влог уже съёмка кардам. Минут намераса чек. Чеки моно 120 сом қати скидка шида буда. Хаб куни бал чанд сом бигзашта. 45 чиз харида будам. Ман хай картошка мартошкам хеле чизо. Короче чизи ай ҳама ки дар корай да хонаи мо подписчико ин ном дорад чиай? Дуди слакфафури майрам тари мегум. Дальше ина иш жидкость от комаров тамом шида будам ваяш. Вай моназ ман нишон чи батдаматам. Жидкость от комаров. Нигоҳ каде. Айму аппарат харида будем. Ами маслаш тамом шудаги иша харидем. Дальше бозам чизе ки ҳама вақт дар корай подписчико это фери. Ман магазинои худмон медорам мегӯям ки фери доре барамиса нишон медиҳам. Ман мегӯям не фери равшу қати хагивагиш фери. Дальше бо раҳмонали гирифта ҳамин амуд чӣ бошай? Короче и сол моро беҳад хомшако ҳам додам. Ина иш че раҳмонали? 10 наче без комаров 10 рӯзак? Чанд смай 10 рӯз? Давшава ҳар рӯз иша ленташа хар ва иша хар. Ва бозам чизи и батареи барои освежитель тамом шудаги. Хай ин яса помидор мегзарем инҷа. Ана кукурузикое ки дуруш приз дорам. Да. Ята равшанда, ята ида. Хай кетчуп чизи будагия и колбаса. Рексона ми серия рексона беҳад мада мақбул шудак. Я 8 моҳ ҳами харидагима. Маша. На болоҷид. И барои худмай хар. Ба ма краска харидмай фабелик заказ карда будам дери бад мебиёя ва маҷбур шудам ки харам. Инам намуд краска. Ҳозир ма мегӯм и чанд сумай. Краска. Ба фикр шумо чанд сумай подписчико? Барои ки ҳама чизи қимати харидагима ҳами краска буд. Краска Исландия. Короче, одамо 89 сомонаи краска. Краскаи фабелик максимум 35 сомон и краска 89 сомон. 90 сомон инами краскаи духтаро. 102 краска. Хай фабелик ҳам зур буд, дери баъд меомад. Ман успед намекардам, баъд краска гирифтам. Конфеты. Юра худм да гирифтам на дорожку. Дальше пельмени, магазинник дамон ки уже мо 1 соат шуд гаштесем. Бо конфети гудакода чизое ки исфандиёр беҳад нағз мебинам. Сгущёнка ва варёный колбаса. Ира брида дамаша махрам куне ки маслиния чи мешавад. Ва иҷа инами дадаш чи гирифтаашам. И барои мастова пастова. И морозильник. Ва и чизое ки намешан. Сухарик, мухарик. И қандошон дами зузе. Дальше духтаро махдум да чи харидам. Тудудум.
Тоҷикистон ба пеш. Иҷа места. Шорти хардем. Будакода. Анами шортиконе ки қимат духтаро. Чилу чанд сини я шортик. Будакода дита шортик. Бо гелос омадем, ай гелос шарафта майка хардем. Барои ки шараф айхони биби бияд дига на либосш пайдо меша на майкаш. Майка қад шорти куш. Вай, на сумка хардагим мудон чиё метим бадави парама сумка пеш хардагим мемонум вай мара рости гап ма хол нашид. Хаги ваги. Айнат бидай нархш. 339 сум. Чилиак сум гуфтем 39 сум да. Ираем сиё мамолай магазини спорт харидам. Да дури ичия. Хози короче духтаро муйма от каштанового до черного цвета амхалияй. Охиронуш. Мешавай найхали. Ям яркий медова, так и яркий намешала. Мада барои ки муйсари ма худаш каштанове. Фаги. Фаги? Ки харидай? Ту харди. Дадаш нахарид? ба қадри шид ки тоқирам овардан дам. И чӣ ном дорав шо? Фаги. Мулои? Мулои замонави? Арусиш ку? Кисимиси ку? Ку? Худаш. Ванҷашон ай паход омадан ҳамо хеле бефараш. بچگیم به کسو تنها گذشت با در و با خوشت چینی ها گذشت بچگیم به کسو تنها گذشت با در و با خوشت چینی ها گذشت دامنش از خوش پر از دامنی صحرا گذشت دامنش از خوش پر از دامنی صحرا گذشت بر سر سنگ همه روز انتظار می شمردم ترنه ها را هر بهار بر سر سنگ همه روز انتظار می شمردم ترنه ها را هر بهار بچگیم با قطاری